дуруд бинандаи азиз, шуморо ба тамошои нашри навбатии интеллект шоу даъват мекунам. умедворам ки мисли барномаҳои дигар ҷолиб хоҳад буд ва шумо албатта онро якҷоя бо наздикон, аҳли оила, бо дӯстон тамошо мекунед ва шумоам дар фосилаи як дақиқа вақте ки мо барои ҳозир ҷавобон медиҳем кӯшиш кунед ки ҷавобҳои дурустро пайдо кунед ва бо ҷавобе ки баъдтар садо медиҳад ва варианти дуруст аст он ҷавоби худро муқоиса кунед. хуб, ман самимона изҳори сипос мекунам ба муаллифони саволҳо, ба инки онҳое ки ҳамкориро бо мо идома медиҳанд ва саволҳоро бо тартиби муайяншуда барои мо мефиристанд. хуб, имрӯз дар меҳмонии мо гурӯҳи ворисони сино ширкат доранд ва ман ҳоло шуморо бо аъзоёни ин тим ошно мекунам. дар ин ҳайат имрӯз ширкат дорад шоира абдураҳимова, шоакрам шораҳматов, нозанин саидалӣ, давлатҷон зарипов, алиҷон сафаров ва сардори даста иззатулло ҳамидов. хуб, қоидаҳои бозиро умедворам ки шумо медонед. ин бозии аввали шумо нест ва фикр мекунам ки онро албатта риоя мекунед. қоидаи аз ҳама асосие ки ман зарур мешуморам такрор кунам ин аст ки ҷавобҳои қисман дуруст ҳамчун ҷавоби нодуруст қабул мешаванд. хуб, ба истиснои баъзе ҳолатҳои дигаре ки инҷо фикр мекунам баъзан рух медиҳанд. барои ҳамин шумо кӯшиш кунед ки ҷавобҳо комилан дуруст бошанд. як дақиқа вақт доред, як дақиқа вақти иловагӣ доред. агар пеш аз истифодаи вақт ҷавоб пешниҳод карданӣ бошед ва ҷавобтон дуруст бошад, як дақиқа вақти иловагӣ дигар мегиред ки бо салоҳияти худ метавонед онро бо салоҳдиди худ истифода баред. хуб, барор мехоҳам барои шумо марҳамат рақами саволи аввалро муайян кунед. саволи рақами 6 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. ҳамон гуна нуқта ё ҷойро шумо дар тарабхонаҳо, дар тайёраҳо ва баъзе ҷойҳои дигар дида метавонед. ва як китоб аст бо номи таърихи аблаҳиҳои инсоният ва ин китоб бо забони русӣ аст ва дар он ҷо васиятномаи як нафарам оварда шудааст ки хуб худаш асосан соҳиби яке аз марказҳои ҳифзи сиҳатӣ буда дар мехико ва ҳамин гуна дар васиятномаи худ навишта буд ки ӯро дар ҳамон қисмати гӯристон ба хок бисупоранд. ин ҷо гап дар бораи чӣ меравад? хуб, саволҳои мо ягонташ аз се ҷумла зиёд нест. умедворам ки шумо онро барои худатон менависед. шумо қаламу коғаз доред ва дар фосилаи як дақиқа албатта метавонед ки ба савол ҷавоби дурустро пешниҳод кунед. марҳамат, як дақиқа вақт доред, фикр кунед. бисёр мехоҳанд ва талабгоршанд. значит болои ҳамон чиз ҳамон нуқта ҷои дар тарабхона ва тайёра дидан мумкин аст. масалан ва ҳама талабгори ҳамон аст. дар тайёрада туалет ҳаста ва хвост ҳаста. хаб кунед, хвост нисан безопасный место самолет хвоста. баъд мешавад ки бизнес класс ҳаст ки пеш. баъд бо ҳаста самолетҳои 747 бо 2 этаж доранд. яъне ки ба фикр мекунед ки болоа, вале ки дар ресторан 2 этаж доранд ку. бизнес класс. барои дар тарабхона ҳам ҳаст ҷои вип. ана гӯристон да метавонад ки ҷои фасон аст. яъне ки боло. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат, сардори даста, кӣ ба савол ҷавоб медиҳад? ба суол ҷавоб медиҳад Зарипов Давлат. марҳамат Давлат. ровии муҳтарам, чиқадре ки шумо қайд кардед, ин як ҷои муайяне мебошад ки дар тарабхонаҳо ва дар ҳавопаймоҳо ҷойгир аст ва бисёриҳо хоҳиши дар ҳамон ҷо будан намекунанд. мисол ҳозир дар тарабхонаҳо ҳам ҳаст ҷойҳои махсус да вип. баъд бо мешавад ки ошонаи дуюм
که از آنجا همه چی نمایان است. در سمالیات هم هست، مثلا سمالیات‌هایی هستند که یا هواپیمایی هستند که یا دو قبته هستند و در قبت بالایی میشود که بیزنس کلاس ده. ما فکر میکنیم که در گورستان جدا وای فکر میکنم که همون شخصی که وصیت کرده است ما رو در همون قسمت بالایی گورستان دفن کنید. در جای مخصوص بالا. گپ در سری چی رفته سر باشد ما فکر میکنیم گپ در سر یک جایی برای آدمان عالی قدر. یعنی شما فکر میکنید که آشیانه دوم برای آدمان عالی قدر است همینطور؟ مثلا گیریم در هواپیمای 747 و دوم آشیانه مخصوصا برای همین آدمان عالی قدر بخشیده شده است و در ترابخانه ها باشد اگر قسمتی بالایی حتی در کینوتئاتر در زال های نمایشی در آنجا مثال جای های ویپش مثال خوبش در سقف دوم جایگیر شده است که از آنجا نمایان خوب نمایان می شود. خب یعنی جناب شما این قسمت بالایی یا سقف آشیانه دوم. بله بله. خب باید بگم که جواب شما رو قبول میکنیم. بر صورت ما از روی ترتیبی که در این برنامه هست جواب ها رو حتی اگر اونا نادرست هم باشد اول قبول میکنیم و بعد میگیم که این جوابی نادرست است. خب این نقطه گفتیم این گونه جای ها در رستوران ها و در تیاره ها هست و در مهمانخانه ها هم هست. اینجا همون نقطه هایی هست که برای مردمی است که سیگار نمیکشند و این هم که روبر یک مرکزی تقویت سلامتی بوده است. گفته است که مرا در همان منطقه گورستان گور کنید که اونجا مردمی که سیگار نمیکشند دفن شدند. گرد سر همین می رود. سوالی رقمی 5 توجه میکنیم با سوال. از برنارد شو میپرسند که برای موفقیت چی مهمتر است؟ استعداد یا مهنت دوستی یا یعنی صادقانه مهنت کردن؟ و او یک جواب عجیب میدهد که در جوابش велосипед ро ё дучархаро мисол оварда буд. ҷавоби аҷоиби Бернард Шоу чӣ буд? як дақиқа вақт марамат фикр кунед. تو تونتی اگر مثلا تو خواهش رفتن داری یک تا اگر تونتی اگر تو اگر مهنت کنی اگر نمیشود. همین از جوابی میگه که همون جواب شما باید کپسن. چی جواب داده است که استاد میرزا چی گفته بود؟ велосипед چی گفته بود؟ از اون نمیدونم. ام گفته میداد. велосипед را مثال آورده است. велосипед چی میشه؟ از که در велосипед تو حرکت نکنی با مقصد نمیرسی. تو است که حرکت تکراری کنی میکنه. да حرکت تکراری. циклический مهنت کرده همه حرکت میکنیم بعد یعنی که ایشون داشته باشه میگه که خیلی دم میاد تو اجاره بس میکنه تکرار میگه رفتاری همه خیلی یعنی که خیلی برای جواب نزدیک کردن میگم که یعنی که جوابشون این مهنت دوستی یعنی که حرکت تا ما در همین دوچرخه حرکت نکنیم و با مقصد یکی نمیره و نتیجه میخواستگی خود رو به دست میاریم یعنی حرکت های تکراری یک دقیقه وقت شما سپاری شد. مرامت سرداری دسته کی جواب میدید؟ با این سوال خودم جواب میدهم. محترم راوی برنارد شو گفتگی شما با این سوال چونین جواب میدهد که یعنی مهنت دوستی و مثال میارد велосипед رو یعنی دوچرخه رو ما میدونیم که دوچرخه را تو ما حرکت خودمون مهنت نکنیم به حرکت نداریم یعنی حرکت تکراری نکنیم به نتیجه نظر است نمیرسیم. جواب آن کس این بود که یعنی مهنت تکراری ما را به موفقیت آورده میرساند. یعنی که وقتی از او میپرسند که استعداد مهم است یا مهنت دوستی او جواب میدهد که مهنت دوستی بهتر است میگه مهمتر است نه مهمتر است. بعد خب و بعد مثال میارد велосипед رو میگه که تو مهنت دوست نباشی
ҳамо пофишориҳоро давр занонда наметавонӣ. наметонӣ. бале, яъне ки ин воқеан ҳам хел аст. пай дар пай. То меҳнатдӯст набошӣ, мошинаи карда наметавонӣ? инсон то меҳнатдӯст набошад, ба натиҷаи худаш намерасад. Агар 1000 истеъдод ҳам дошта бошад. хуб, тамом. ин ҷавоби шумо дуруст нест. аз он вақте мепурсам ки истеъдод муҳим аст ё меҳнатдӯстӣ, ӯ велосипедро мисол оварда мегӯяд ки гӯш кунед. барои велосипед чархи пеш муҳим аст ё чархи қафо муҳим аст? яъне маъниш ки ҳардуш муҳим ҳастанд. ҳарду ин чизо муҳим ҳастанд. зеро велосипед наметавонад ки ё бо чархи пеш ё бо чархи қафо ҳаракат кунад. саволи рақами 12. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. ӯ сар аз соли 1925 аз ҳамони омаданаш ба кишвари мо ба яъне дар ҳаёти мардумони ин кишвар, дар зиндагии мардумон, дар ҳаёти сиёсиву ҷамъиятии ин кишвар фаъолона ширкат мекард. як муддат мудири шуъбаи ташвиқу тарғиби шӯрои ташкилии кумитаи ҳизбии вилоятӣ, ҳатто ҷонишини комиссари халқии маориф, яъне агар бо забони имрӯз бигем муовини вазир. хуб, ва як муддат ки дар ин мақом фаъолият карда ва дар таъсиси нашриёти давлатии кишвари мо бевосита ширкат кардааст ва ҳатто мегӯянд ки ҳамон мошинаи чопро бо ароба овардааст. ва шумо баъд як дақиқа гӯед ки гап дар бораи кӣ меравад? марҳамат, як дақиқа вақт доред, фикр кунед. айни буда наметонад. нусратулла маъсум соли 1905 нисбати маориф буд ва президиум буд. барои халқ намега хизмат кард. нашриёт дар хат нашриёт аллакай мо мухторият дем. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат, сардори даста кӣ ба савол ҷавоб медиҳад? ба суоли мо ҷавоб медиҳад Сафар Фариҷон. муҳтарам ровӣ, мо аз ҷавоб додан ба ин савол мутаассифона оҷиз ҳастем, барое ки бисёр чераҳо ҳастанд ки дар ин соҳа фаъолият кардаанд. рости гап ин шахсият ба фикри мо Нисор Муҳаммад. мо ҷавоби шуморо қабул мекунем. хуб, Нисор Муҳаммад Юсуфзай дар Пешовар таваллуд шуда соли 1897 ва моҳи ноябри соли 1937 дар Москав вафот карда. муҳаққиқи забонҳои мардумони хурдии Осиёи марказӣ, яке аз бунёдгузорони Тоҷикистони шӯравӣ ва яке аз ҳамкорони наздики Шириншоҳ Шоҳ Темур. аммо вале лекин ин ҷавоби дуруст нест. ҷавоби дуруст ин Абулқосим Лоҳутӣ аст. Абулқосим Лоҳутӣ. саволи рақами 7. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. соли 1980 шумо бозиҳои олимпиро ёд доред ва гӯед ки мусобиқаи футбол дар доираи ин бозиҳо дар кадом
шаҳрҳои шӯравӣ баргузор шуда буд. ёдрас мешавам ки дар 4 шаҳр баргузор шуда буд ва баъд як дақиқа гӯед ки бозиҳои футбол дар дораи олимпиадаи соли 80 дар кадом 4 шаҳр баргузор шуда буд. умедворам ки саволфаҳмо аст. марамат як дақиқа вақт барои фикр кардан. Сочи. Не, давлатҳои шӯравӣ он вақт Сочи гуфтани гап нафт. Давлатҳои шӯравӣ дар куҷо шурӯъ шуд? Шӯравӣ. Аз 1980 шӯравӣ. Ака 4 та стадиони калон Африка ку да куҷо стадион метонаш? Дашма dabora ҳамин хонагӣ буд. Это Лига чемпион шуда ки буд чанди миллиард аст. Лига чемпион нест. Хай гап зани нигон чи? 4 шаҳр. Дар кадом 4 шаҳр? Казахстон. Казахстон метавонад. Киев метонаш да Киев. Эй, амоҳ. Чира? Қазоқа? Остона хида остонаш аймо аввал бадқати алмад. Дукас вайҷата дор. Киев. Яке аз ҷоҳо. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат, сардори даста, кӣ ба савол ҷавоб медиҳад? ба суоли шумо каме ҳам бошад худам ҷавоб медиҳам. аз ҷиҳати инфраструктурӣ агар нигоҳ кунем дар давраи шӯравӣ шаҳрҳое ки бисёр иқтидори хуб доштанд барои баргузории чунин олимпиадаҳо, яъне ки лига вай бозиҳои олимпӣ, ин яке аз онҳо Москва худаш буд, дигаре Ленинград, Минск ва Киев. хай буд дигар Астана, Алматоне ки мон тахмин кардем ки ҳамон 4 шаҳри Москва, Ленинград, ҳамон вақта Минск ва Киев. Киев. шояд ҳаминҳо бошад. хуб, шумо ба 3 савол ҷавоб дода натавониста будед ва ба саволи 4 бошад ҷавоб пайдо кардед. дуруст аст. Минск, Киев, Москав ва Ленинград. ҷавоб комилан дуруст аст. саволи рақами 1. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. хуб, инҷо гап дар бораи суғурта меравад дар ин савол ва шумо медонед ки шахсони машҳур ва на он қадар машҳур ҳамеша аз суғурта кор мегиранд ва маблағҳои зиёде ҳам барои ин самт сарф мекунанд. мисли он ки Ҷани Нанини як вақт аз ин ношунаво шудан суғурта карда буда. хуб, ва Ҷексон ва футболбози итолиёӣ Роберто Баҷо онҳо низ аз хидмати суғурта истифода бурданд. ва чиро суғурта карда буд Ҷексон ва Баҷо? марҳамат, як дақиқа вақт барои фикр кардан. Футболбози италиявӣ ки давла бемиёд ба чанд қайд? Ҷексон ва футболбози итолиёвӣ Роберт Баҷо аз ҳамин гуна суғурта истифода бурданд. шумо гӯед ки чиро суғурта кардед? Моҳи суғурта чӣ бошад? Саломатӣ бошад? вобаста ба соҳаи комикандаи суғурта кардани чӣ хел овози суғурта мекунед? Овоза намешунад. Суғурта страховка гӯш кунед. Медицинска страховка. Медицинска назар ма. Дар назар медицинска. Хона? Не, атипичный ответ. Медицинский ва хона. Страховка кия. футболбоз якам бес якам суғурта медонед чӣ кор карда метавонад? якон чизи тиллои биридагӣ шарсоб як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат, сардори даста, кӣ ба савол ҷавоб медиҳад? муҳтарам рович, хеле ки мо медонем вобаста бо мурури замон овози худи сароянда нест мешавад. шояд ки Ҷексон ба хотири яъне ки ҳамин суғурта кардан овози худро суғурта карда буд, овозаша суғурта карда буд. ва дигари футболбоз чӣ кар карда метавонад? ин ки як пои худро метавонад гузошта ё ин ки ягон дастоварди тиллоӣ ё ки ягон ҷоми ба дастовардаи худро?
шояд нисбати саломатӣ инҷо бошад, нисбати тиббӣ агар бошад, яке овоз, дигаре пой. инҷо яке овоз дигаре чӣ? Пой. хуб охи ҳаст як варианти дигар? мо чӣ хеле ки аз таърихи Майкл Ҷексон медонем, бисёр ҷарроҳиҳои пластикиро аз сар гузаронидааст, Хуб, яъне аз хуб, сабаби хуб. доштани бемории витилиго. ана ҷавоби шумо ин Чеҳраи худро. чеҳраи худро хеле азоб кашидед, бовар кунед, хеле азоб кашидед. барои гуфтани ҳамин ҷавоби нодуруст хеле азоб кашидед. хуб, инҷо гап дар бораи пойҳо меравад. пойи худро носуғурта карда буданд. ҳам Ҷексон бибинед чӣ хел рақс мекард ва ҷузъи бисёр муҳими ҳамон рақсҳош кадом узви бадан буд? пойҳояш буд албатта. ва Роберто Баҷҷо дигар маълум аст ки футболбоз аст ва дигар ҷавоб дуруст буд ки пойҳо. хуб, агар ин варианта пешниҳод мекарден, воқеан дуруст мебуд. саволи рақами 4. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. бо кадом мақсад дар замони худ Пётри як сохтани купрукҳоро аз болои дарёҳо манъ карда буд? бо кадом мақсад дар замони худ Пётри як сохтани купрукҳоро аз рӯи дарёҳо манъ карда буд? як дақиқа вақт, маромад, фикр кунед. барои муҳофизати давлат якамаш. چی خیلی вақте ки вай купрук месохт, нигоҳ кун, якам даст метавонист ки вай кунад. چطور димаш ки метавонист ки бар зидди ҳамин давлат барои ҳуҷум кардан, яъне ки барои вай роҳ мекушод. ана барои ҳамин вақте ки набошад вайшон чӣ дорад купрук набошад ва ё иқтидор, яъне ки шароит муҳайё намешад ки вай ё зада даромада ба давлат ҳуҷум карда аст. барои وارد کردن مال و اموال در همزمان عرق‌نوشی به هم بسیاری و چکیدنی ترانزیت و گفتگو با این چیزا گریزه ها بیشتر شده دیگر پیاده یک در وقتی پیش وقت پیروان هم زشتی نواره گرفتن дигар ҳамин қабл من میگم مفیدن بسیار پنیت охи нигоҳ кун, якам дарахти Петри як бо кадом давлат ҳуҷум гирааст? Там нигоҳ кун, бо кадом давлат ҳуҷум гирааст? барои муҳофизати давлати худаш ҳамин корро кардааст. якамаш ки воридоту содироташ нисбати дигар давлатҳо, вай шавад димаш ки дӯстҳо аз берун ворид давлаташ. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. маромад, сардори даста, ки ба савол ҷавоб медиҳад? Салам ҷаноби Рови, дастаи Борисони Синов ба хулосае омаданд ки Пётри як дар давраи худ бо мақсади муҳофизати давлати худ аз таҷовузгарони бегона, яъне ки чӣ аз роҳзанҳо, чӣ аз дӯстҳо, чӣ аз яъне гурезагоне ки аз дигар давлатҳои мамликаҳои дигар меоянд, ба хотири муҳофизат кардан аз дарёҳо вайро купрукҳоро манъ карда буд ва барои муҳофизат ва ҳам барои ба танзим даровардани ҳамон вай худаш дохили давлати худ, хотири чӣ, хотире ки ягон дӯздӣ агар шавад, он дӯст гурехта рафта натавонаду онро яъне шумо фикр мекунед ки муҳофизат фикр мекунед ки он вақт Москав ё Петербург ки як ҷазира буд, дар байни об буд, ҳамин тавр? яъне ҳамон нафароне ки шумо дар назар доред, онҳо наметавонистанд бо роҳи заминӣ биёянд, не? мумкин сабаб дар он бошад ки ҳамон дар хунукии қаҳратун ҳамон дарёҳо ях зада буданд ва сохтани ҳамон купрукҳо ҳоҷате ҳам набуд барои сохтани. дарёҳо ях карда буданд ва сохтани купрукҳо имкон надошт. ҳамин ҷавоб дуруст нест. дуруст нест ин ҷавоб. ҳамон барои рушд додани соҳаи киштисозӣ буд. яъне бо мақсади рушд додани соҳаи киштисозӣ як муддат сохтмони купрукҳоро манъ карда буданд.
саволи рақами 10 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. баъди чемпионати аврупо дар соли 1996 оид ба футбол дар олмон тангаҳои махсус интишор шуданд, хуб сека зада шуданд ки дар як тарафи он сурати футболбоз буд, хуб ва навиштаи ғолиб, ва дар тарафи дигар чизи дигаре буд. дар қисмати дигари он тангаҳо сурати кӣ буд ё акси чӣ буд ё акси кӣ буд? савол як бор такрор мекунам. баъди чемпионати аврупои ба футбол дар соли 1996 дар олмон тангаҳои махсус интишор шуданд ва дар як тараф сурати футболбоз ва навиштаи ғолиб, ва дар як тарафи дигар чизи дигаре буд. сурати кӣ буд ё сурати чӣ буд дар қисмати дигари ин тангаҳо? марамат, як дақиқа вақт фикр кунед. гӯш кунед, сурати чӣ буда метавонад? ҳар як олимпиада ба худаш вай чӣ дорад, ку байрақи худша дорад. байрақ ягон ҳамон чӣ худаша дорад. фаҳмидӣ ҳамон чӣ мегем? нишонаи хоси худша дорад ҳар як олимпиадаи ҳамон сол. ин соли 1996 шояд сурати ҳамон байрақа солаш наисаги 1996. тоже хороший вариант. чанд вариант буда метавонад охир? Иҷа мумкин аст ки куби камбуш шавад. айрам шояд мегем ки агар ҳамон логотип мегем ку нишон, ҳамон яке аз нишон, чӣ нишон мегем? нишони ҳамин хоси олимпиада. Нишонам хеле. Инам хеле. ҳам хел барем. дакташташ нигоҳ кунед, сураташ бидай. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марамат, сардори даста кӣ ба савол ҷавоб медиҳад? дар ҳамин сол мо фикр мекунем ки дар як қисмати он тангаҳо, яъне ки худи акси футболбоз бо номашон, дар тарафи дигараш шояд ҳамон нишони ҳамин олимпиада, ҳамин вай рамзи ҳамин олимпиада гузошта шуда буд. масалан медонем ки дар як тараф бисёр вақт логотипи ҳамон олимпиада гузошта мешавад, дар тарафи дигараш. ё ин ки соли 1996 навишта шудаасту ҳамин эмблемаи гуфтагии мо гузошта шудааст. аз як тараф футболбоз, аз тарафи дигар рамзи олимпиада, олимпиадаи ҳамон вақта. яъне шумо фикр мекунед ки он ҷо рамзи ин олимпиада аст, не? логотип ё рамзи ин олимпиада метавр? бале, соли 1996 ҳамин буда метавонад. ин сурат ягон шахси алоҳида набуд ба назартон? дар як тарафи ин тангаҳо акси шояд футболбози машҳур, яъне Пеле гузошта шуда буд. Пеле буд. ҷавоб нодуруст аст. хуб, ҷавоби дуруст ин аст ки дар як тарафи тангаҳо сурати футболбоз ва навиштаи ғолиб буд, дар дигараш маликаи британия Елизаветаи ду. акси ӯ буд. воқеан ба худатон ҳамин савола додед чаро? ва ина фикр мекунам ки баъди пурсуҷӯ албатта пайдо мекунед. ба ҳар сурат бозитон ҷолиб буд. ташаккур мегӯям. ин гурӯҳ ном дошт вористони сино. ташаккур барои муаллифони саволҳо. дар экранҳои худ шумо почтаи моро мебинед, метавонед саволҳоро ба он ҷо бифиристед. бисёр хоҳиш мекунам ки вақте савола мефиристед ҳатман ҷавобро бинависед, камакак маълумотро дар ихтиёри мо гузоред, манбаъро ҳатман қайд кунед. агар аз интернет аст, пайванд ё ссилкаҳоро барои мо бифиристед то санҷиши саволҳои шумо осонтар шавад. субҳон ҷалилов будам. то нашри дигар, комёбу муваффақ бошед.